салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва мавзӯи имрӯзаи мо бахши ана ҳамон китобҳои тавсиядиҳандаи манро давом медиҳем дӯстони азиз. Ва имрӯз барои шумо бениҳоят як китоби олие тавсия метиҳам ки метавонад ки зиндагии шуморо куллан иваз намояд. Дар видеои пешина ман барои шумо китобе пешниҳод кардам ки шуморо метавонад кӯмак кунад ки духовна пешравӣ кунед, развиватсия кунед. Ва имрӯз ман барои шумо як китоберо пешниҳод мекунам ки метавонад ки куллан зиндагии шуморо иваз намояд. Ва барои тамоми шахсиятҳое ки дар зиндагӣ ба худашон бовар надоранд, шахсиятҳое ки дар ана ҳамон қувваи худашон бовар надоранд, шахсиятҳое ки намедонанд ки оянда кӣ мешаванд ва кӣ хоҳанд шуд, чӣ хел зиндагиашонро пеш мебаранд, чӣ хел ба зиндагии мустақил медароянд ва тамоми шахсиятҳое ки то ҳол ба хулосае наомаданд ки аз пайи ягон кор шаванд ва хезанд зиндагиашонро иваз кунанд. Тамоми шахсиятҳое ки то имрӯза фикр мекарданд ки барои он ки дар зиндагӣ касе шавӣ, ту бояд ки ягон таға дошта бошӣ, ту бояд ки ягон болосар дошта бошӣ ки бояд туро дастгирӣ кунад ки ягон ҷо ба кор дуроӣ. Не дӯстони азиз, ин китоб метавонад ки тамоман фикронии шуморо нисбати ана ҳамин хел ҳолатҳо дигар кунад. Агар ки шумо ба худ бовар надошта бошед, тамоман, агар ки шумо то ҳол намедонед ки кадом роҳро дар зиндагӣ интихоб намоед, агар ки шумо то ҳол намедонед ки чӣ хел шахсияти худатонро созед, ин китоб барои шумо бениҳоят сахт кӯмак мекунад. Ин китобест ки зиндагии маро иваз кард, нигоҳи маро нисбати зиндагӣ иваз кард. Ҳангоме ки ман ин китобро хондам, фаҳмидам ки дар зиндагӣ барои он ки ту як шахсияти бузург шавӣ, як шахсияте шавӣ ки пас аз марги ту солҳои зиёд номи туро мардум ба забон гиранд ва номи некатро гуфта ба ту раҳмат гӯянду туро як шахсияти нек шуморанд. Шарт нест ки ту ягон дар корхонаи баланд кор кунӣ, шарт нест ки ту ягон раис бошӣ, шарт нест ки ту ягон сарватманд бошӣ. Не, барои як шахсияти бузург шудан шумо лозим аст ки ана ҳамин китобро хонед. Ва дӯстони азиз, ин китоб ном дорад Лидер без титула аз Робин Шарма. Автораш Робин Шарма аст. Ана мин акае ки сараш пойличай, мӯи сар надорад. Бениҳоят китоб дар сатҳи олӣ навишта шидагия. Дӯстони азиз, бовар мекунед тамоми шахсоне ки дар зиндагӣ касе шидагиянд, миллионеро, миллиардеро, оиди китоб ҳамин хел сухан кардагиянд ки пеш аз ана ҳамин китобро хондан мо тамоман дигар шахсият будем мегӯянд. Ва ана ҳамин китоб сабаб шуд ки мо зиндагиамонро иваз кунем. Ва дар ин китоб дар бораи саргузашти як шахсият меравад ки вай тамоман аз зиндагӣ дилмонда аст, намедонад ки чӣ кор кунад, тамоман ягон хуши кор карданам надорад ва бо як шахсияти бузург шинос мешавад. Ана ҳамин шахсият барои ӯ тавсия медиҳад ва ин шахсията бо одамое шинос мекунанд ки ин одамо зиндагиро иваз мекунанд. Ва ана ҳамин китобро хонда ба монанди нақл, ба монанди афсона навишта шудааст. Вақте ки шумо сар мекунед хонданша, дигар аз хондан боз намемонед, теза мехоҳед ки ҳамин китобро то охирша хонед. Ҳатман китобро дастрас кунед. Ном дорад Лидер без титула аз Робин Шарма. Китоб бестселлер аст, бениҳоят тиражҳои миллион дорад ва шумо метавонед ки агар хоҳед ки дар зиндагиятон дигаргунӣ бошад, китобро ҳатман дастрас карда хонед, пешравӣ кунед то ин ки дар зиндагӣ шахсияти худатонро созеду ба дигарон низ кӯмак кунед ва сабаби ивазшавии зиндагии дигарон шавед. Агар барои шумо канали мо писанд бошад, видеое ки мо месозем барои шумо писанд бошад, азизони дил, ҳатман ба канал подписатсия кунед. Агар ҳоли подписатсия накарда бошед, ҳатман дар видео лайк монед, ҳатман фикрҳои худатонро дар комментария нависед ва ҳатман агар навори пешинаро ки дар бораи китобе ки метавонад зиндагии шуморо духовна иваз кунад, ман гуфта шудаам, агар тамошо накарда бошед, ҳатман тамошо намоед. Ба ҳаматон муваффақият, бурдборӣ, баракати кор. раҳмат ки ҳастед. Шумо ҳастед ки мо ҳастем. Агар дастгирии шумо набошад, мо чӣ кор мекунем? То бозид, худо нигаҳбонатон.